ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ аст. баъдон гурзавои вадовоз аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. гурзавои вадовоз срочно фурӯхта мешавад ки соли бароишаш 1995 сол ай. коробкаш механика сайсияниш беҳтарина ки балонош 80%, ҳамаи балонош мега 80% аст ки вадовози 10 тоннага об мебарад, яки 10 тонн об мебарад ки ҳама ҷош 100% дар ноҳияи Темурмалик қарор дорад. дӯстоне ки ҳамхалии вадовоз фиристада, ина вариантҳои хуб ба шумо. ягон ҷош задагӣ пӯшидагӣ надорад, сайсияниш беҳтарина, срочно бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 60,000 сомония ки бозам савдош дар назди ҳамин мошин мешавад, мега соҳибшон. дута рақамошон аст, ҳар дош кор мекунад, ба кадомиш мега лозим бошад. дар ҳамин рақамошон метавонед занг зад, бештари маълумот чакаред. срочно, яъне ки муомилаам дорад. марамат одамоне ки вадовоз пурсад, ина вариантҳои хуб ба шумо. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. дӯстони азиз, мошинои алиши ҳастанд ки бо хона, замин, квартира ки алиш мекунад. кадоми шумо агар ҳамхел дошта бошед. якум мошин аст, Lexus RX 350 аст ки соли бароишаш 2005 сол. объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, мошин 100%, 1 сола ҳуҷҷат, тонировкаи ақиб, кондитсионер, электропакет, салон ҳама диска пискамаш 100%. дуюм мошин аст ки Mercedes-Benz C-класс, соли бароишаш 1995 сол. судишуриш бензин, газ кор мекунад. объем мотораш 2 литр, яъне ки телевизор, задни камера, пулт ҳамаш ҳаст. дӯстоне ки мошин ягон расход надорад ки ҳар душон бо хона, замин, квартира ки алиш мешаванд. хона, замин бошад аз тарафҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ё ки аз шаҳри Қоруғонтепа ё ки аз шаҳри Душанбе, фақат замин ё квартира ки хона бошад ки алиш мекунанд. кадоми шумо ҳам хеле вариантҳои алиш дорем бо ҳамин мошино кати, яъне ин рақамошон аст. имо васаб дорам, метавонед дигар маълумотша боз гирен. ин мошино дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳар душон қарор доранд. кадоме ки ҳам хел хона, замин, квартира дорад, алиш карданда алиш мекунед. кадомеш агар сумшон нарасид болишон ба шумо сум метавонад. марамат дигар ва маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Mercedes-Benz C-класс ки сечка, соли бароишаш 1995 сол ай. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мошин 4 дискаҳои худаш, 4 балонои 60%, 4 электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад ки мошин дар ҳолати хуба мега соҳибшон, срочно фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 32,000 сомония ки нашод арзон кардан ягон чӣ гуфтагӣ нест. дар назди капот гап мезанад, мега соҳибшон, срочно. дӯстон, ба кадоми шумо агар сечкаи арзон дар кор бошад, рақамошон аст, метавонед бештар маълумотша аз худашон гиред. марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, мошини мусофиркаш Танген аст ки соли бароишаш 2008 сол ай. судишвориш бензин, газ мега кор мекунад. соҳибшон, объем мотораш 1 литри, простой, кам масраф. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. хайбо бештар маълумот шавед. мошин беҳад бад арзона, не ки ма ягон камбудиша гуфтагӣ нест, не ки соза мега тамом маълумот додагӣ ҳастанд. балоношам средния. мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 10,000 сомония ки боз камтар дигар муомила мекунем мега дар назди капот. дӯстоне ки ҳамхали тангенои мусофиркаш пурсида буданд, як вақтҳо агар ки ба шумо танген маъқул бошад, метавонед ки дар рақамҳои поён буда бештар маълумотша гиред. аз шумо хоҳиш мо ҳамин ки видеонавори моро поделиса кунед ва лайкотон намонед. як дона лайки бепултон намонед. чӣ мошине ки ба шумо дар кора дар комментари нависед. мо дар видеои оянда мошини гуфтагидона пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон срочно Daewoo Nexia ки соли бароишаш 1995 сол ай. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балонои 60%, 4
електропакет системи хуб, яъне ки краскаш мега камтарак як хеҷош мега камтарак сухтагия мега хеҷош кам сухтагия мега дар авто фақат фора як краскаш мекунед дига ҳама ҷош 100%. мошин дар шаҳри ватан нархаш 9500 сомон, яке ки боз дар назди капот мега гап мезанем срочна фақат вариантҳои сумай. дӯстон марамат мошинча арзон аст, Nexia метавонед дига маълумотша аз ҳамин рақамошон занг зада гиред. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон ва аз 2106 маладёжин аст, ки соли бароишаш 1983 солае. Судишвориш бензини холия абё моторош 1.4 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. Мошин 4 балонои соз дорад, средни 4 диска, салон тоза, магнитофон, родной краска ҳамаш кор мекунад мега. Мошин бе ягон камбудия биё айпеш бин мега бо нашод сомош мега бо арзон ва гап мезанад мега соҳиб шуд. Саволо фақат бо телефон ёки бен айпеш бин мега чи саволе ки дар кунад мега ба телефон худам мефаҳмад мега соҳиб шуд. Хел маълумот пешниҳод кардагиам. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 13000 сомон, яке савдош дар назди капот мешавад. бардорам агар шумо мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед ки суратош қати маълумотош дар номери имо васаи мо роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мемонем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон бояд тега аст Daewoo Nexia соли бароишаш 1996 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё моторош 1.6 простой, коробка механика, мошин дар ҳолати кория мега соҳиб шуд. 4 балонои средни, 4 дискаҳои худаш, электропакет, салон, яъне ки родной краска, ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидагия ҳуҷҷат надорад, бучидагия. мошин дар шаҳри ҳисор нархаш 11000 сомон, яке ки бозам савдо мекунем мега дар назди капот срочна хай арзон қадар дӯстон азиз мегирем. мошин яъне ки хай зори бадан мисол нормальни аст, яъне хай состотиса. ба кадоми шумо агар маъқул метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, бештар маълумотша аз соҳибшон гиред. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон бояд тега аст Nexia дӯстони азиз ки сета Nexia меша ҳамаш баҳри шумо омода кардем. соли бароишаш 1994 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё моторош 1.6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд, 1 сола ҳуҷҷат мега кадагӣ ҳастем, хадавӯй дорад, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад, ки балоношам средня срочна фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 11500 сомон, яке нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестам. бардорам ба кадоми шумо агар Nexia маъқул бошад, хай бо занг зада бештар маълумотша мегиред. родной краска мега мошин мега мошин нахаддоа мега бе ягон камбудӣ дар ҳолати кори қарор дорад. рақамошон аст, занг занед бештар маълумотша аз ҳамин рақамотон гиред ва $1 лайки бубогӣ бепула дар видеонавори мемонед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатимо дӯстон аст ВАЗ 21010 аст, ки соли бароишаш 1999 солае. судишвориш бензин газ аст мега соҳиб шуд, кор мекунад, абё моторош 1.6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуба мега, яъне ки нахаддоай, фақат мошин дар хона хуба мега. ягон кас ҳай кунад мошин 100% мега соҳиб шуд, фақат мега як мойка мекунӣ, як заправкаш мекунӣ, мошин соза мега соҳиб шуд, ҳуҷҷатош ёшош бучидагия. хай бо бештар маълумотша мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 6500 сомон, яке бозам савдо ва муомила мешавад. родной краскаш ҳамин хел дӯстон, мошин як мойка, як мегирем палисос исӯз мекунем, мошинча 100% мешавад. марҳамат дига маълумотша гирем, бо арзонам мекунем мега. аз шумо хоҳиши мо ҳамин аст ки видеонавори моро дар имо ба сабто силкаша поделиса кунед. фақат лайкотона мондан гирем. ба шумо чӣ мошине ки лозимай дар комментария нависед, мошинои дар комментария мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардор Opel Astra F аст, ки дар кузови караван чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1998 сола мега соҳиб шуд. судишвориш бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё моторош 1.6 простой, 1.6 литри простой, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балонои соза мега, яъне ки 100% балонош хубай, хадавӯи кадагӣ аст, салон тоза, магнитофон, мотор ҳамаш хубай, мошин родной краскаи ҳамаш қоидави мега соҳиб шуд. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 26000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомила мекунем мега срочна сум дар кунад. дӯстоне ки ҳам хали каравано пурсида, ина ба шумо вариант. агар ки шумо харидори аниқ бошед, занг зада бештар маълумотша аз ҳамин рақамошон мегиред. марҳамат, занг занед дига маълумотша худатон гиред.
мошини фурӯши навбатии сарбардорон Opel Astra F аст, яке дар кузови Хачибек соли барои 1995 солае. Сӯзишвориш бензин, газ ҳар даш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор мегирад. соҳибшон мошин 4 дискови престиж, 4 баллонои 80%, салон тоза, магнитофон, родной краска, яъне ки ҳамин хеле маълумот ҳаста ки бештари маълумоти пураша бо асқоташон мегирен. Салон тоза мегирад, чихол пихол ҳамаш мошин молодёжная, свети беҳтаринае. Дӯстон хай срочно бо дигар маълумотша асқоташон мегирен. мошин дар ноҳияи ёвоне нархаш 30,000 сомон, яке бозам савдо мекина мегирад. дар назди капот срочно мегирад, сум дар кора мегирад, ба ҳам хотир мошина фурӯшта намудиянд. кадом бардор ки хали хачбеки арзон дар кор бошад, занг зада бештар маълумот аз ҳамин рақамошон гирем. фақат лайкотон намонен, мошина дар кора дар комментари нависен, албатта пешкараштон мекунем. мошини фурӯши навбатии сарбардор Mercedes-Benz C-класс C-ка соли барои 2000 солае. сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин мегӯяд 100% мокри асфалт светчай. 2 моҳи дига танировка дорад, 4 моҳи дига яъне ки ҳуҷҷат, яъне ки танировка, электропакет, баллонош мегӯяд соза мегӯяд, хадавои ҳамаш қоидавӣ, диска писка ҳамаш 100%, дудари пешаш электропакета, кондитсионер ҳамаш кор мекунад мегӯяд соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 53,000 сомон, яке боз муомила савдо дар назди капот мекунем мегӯяд. камтар дига арзон мешавад, бисёри бад не, камтар арзон мекунем мегӯяд соҳибшон. ба кадом дӯстоне ки ҳамхариди сечкаҳо агар лозим бошад, рақамошон дар поини видео мудагазиста метавонен бештар маълумотша аз ҳамин рақамошон гирен, маромад занг занен. шумо агар ҳамин хеле мошинаи фурӯши хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯхтан дорем метавонед маълумотша қатъи суратош роя кунед. реклама мемонем. ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.